ассалому алайкум дӯстон. моҳи шарифи рамазон аст. ҳамаи шуморо бо омадани рамазон табрик мекунам. дар ин моҳи шарифи рамазон дар намозҳоям бисёртар дуо мекунам ки падари азизи маро ҷоякаш ҷаннат шавад. худоё тамоми мусулмононе ки рафтанд ба олами хомӯшон, то рӯзи қиёмат гурашон рӯшан бошад. ва инҷо як шеъре ёфтам аз интернет. афсӯс ки муаллифашро намедонам, аммо барои падарони рафта инҷо қироат мекунам. худоё падари ман ку, худоё падари ман ку, суроғаш омадам имрӯз. барои худ ҳаме ҷӯям, кунун ман мушфиқу дилсӯз. худоё падарам ҷон буд, барояш зиндагӣ кардам. дилаш буд мазраи хушке, ки ман борандагӣ кардам. зидди рӯйҳои дури дур, садояш мерасад бар гӯш. вале санги мазори ӯ, худоё он қадар хомӯш. худовандо зи ин дунё ҳазорон бор гуфтам дод. ман охир падари худро аҷаб бисёр кардам ёд. гирья гулӯгирам мекунад. падарам ҷонам буд, азизам буд. ва дӯстони азиз, вақте падар хуб аст, фаромӯш кардани ӯ хеле хеле мушкил аст. худои худовандо тамоми падарони рафтаро ҷоякашон ҷаннат шавад, қабракушон рӯшан шавад. дӯстони азиз, ҳама каса барои падарони рафта даст ба дуо мебардорем. бори дигар ташаккур ба диққататон.